салом дӯстони азиз, шомоде ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин печкое ки айни ҳама инро мекобад, дар бораи инҳо гап мезанем. Хоб, тамошо мекунем, видеоро пайгирӣ мекунем. Зиндаву сарбаланд бошед. Ҳатман харидор бошед, айқафош сир кунед ки тез инҳоро мехарад. Азиз, чхелик печкаҳоро мебинед. Ин печкаи сафед производство российские, 100 сомон нарх дора. Инаёшам ҳамаш 100 сомон. Анаи сирхакош бо арзон мешава. Инаи печкае ки ранги вентилятора яхе ҷода ана 200 сомон мефурӯшанша, ишқилиб 150 сом боло мо 100 сомон. Ана в общем касе харидор боша ҳатман ба номерои 985 77 90 91 бозори автовокзал метавонед тамос dabure, ҳамин чизо срочно фурӯхта мешава. Хоб, гуфтем ҳамин эълона баҳри шумо кунем. хоҳишманд боша, марҳамат, сир кай хафош. Зиндаву хонаобод бошед. Канали мо Хушсадо ва Хурик 90.